Салом алейкум, мардими шарифи Тоҷикистон, номи ман аю. Номери картаи охироне ки Иқболи даюс, чумо, беномус, миллатфурӯш, динфурӯш дар эфиро шумо десай, шаҳрванди Киргизия будай. Соҳиби карта. Бисёр бародаро занг задан, но ма прамой МВД Киргизия занг задам, қатъин 28 минут гап задам. Гуфтан ариза пешниҳод кар. мо интизори аризаи шумо ҳастем. кӯшиш мекунем як ҳафтаи корида ответи аризатонро роӣ мекунем. мардими шарифи Тоҷикистон чӣ гуфтаниям? нигоҳ кунед и даюси беномус чико кардесай. Но Исоқ Уфайюб бароти сахт бурдесай. Именно зидди буҷет экстремисто и террористо. ҳамватанони азизам, и даюсо чӣ кори кунанд накунанд фарқи надорад. картаи шаҳрванди Америкаро мемонанд ё ки Ҳиндустонро мемонанд, но Исоқ Уфайюб бояд картаро маҳкам кунад. бояд одамое ки пул роӣ мекунанд бояд пеши қонун бояд ҷавоб дад. номеро телефони ояндаи миллат и телеграмма. чизе медонен занг бизанед. ман интизори занги шумо ҳастам. мардими шарифи Тоҷикистон, мо бояд як ҷоя шем. зидди фашистҳо бояд бароса барем. ё аз каткаи фашист ҳастанд. дӯстон, зинда бошед.